дӯстони меҳрубон, иҷада боша навормон ай бозори Корвон зербино яъне подвал сар мешавад. Иҷада боша тамоми либосҳои кӯдакона харидорӣ карда мешавад. ҳози боша брюкҳои ҷинс шонда Аксия рафтаистай 50 сомонӣ. тамоми либосҳои асияни нав овардагианд. борошон бениҳоят сифати хуб дорад. борҳои туркӣ хитоӣ доранд. адресшон боша 12 дарвозаи Корвон, подвал, 2 магазин Аксия рафтаистай. рақамҳоро дар болои экран мемонам. метавонед ба савдогар нависен, занг занен, ҳамсуҳбат шавед, маълумоти бештар ахтон гирен. мо падару модарҳо мехоҳем ҳама вақт либоси фарзандонмон хуб боша, шинам боша, босифат боша. барои ҳамин ба ҳамин мағоза равен, тамоми либосҳоро дастрас карда метавонен. бениҳоят либосҳои хуб доранд дӯстони меҳрубон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародаро хоҳаро, иншаалло устозон хубен. буркои турецкиро аксия кардем 50 сомонӣ. 50 сомонӣ турецки расветкоб кабут сиёҳ ҳама намдош ҳастай. успед ки биё бурук табги бира суроға дар таги видео аст. марамат иҷада боша ба хоҳиши як хоҳарҷонмон борщ тайёр кардестам. нависта буданд ки апаҷон борщ тайёр кине бинем. ина хоҳарҷон барои шумо борщ тайёр кардам. марҳамат бинен. борши ма гӯшти мурғ катикадагиай. гӯшти мурғда об андохта мемонем то пухта шуданаш. сковородкада камтар рӯған андохта пиёза реза мекунем. сабзира кати лаблабу ай тюрка мегузаронем. баъд аз сковородка аввал пиёза меандозему, камтар бирён кишед, сабзира меандозем, лаблабура меандозем, ай болош намак андохта хушрӯ када бирён мекунем. да обуш боша капуста майда када реза мекунем. картошкая чоркунҷа реза карда меандозем. гӯшти мурғи пухтагира ай об мегирему майда када реза мекунем. майда када дадре обуш меандозем. як дона лавлои рист андохта 3 дона зубчи чеснока майда када меандозем да обуш. баъди ки лаблабу хушрӯ бирён кишид кати сабзию пиёз, баъд дадре ҳамун об якҷоя мекунем. 2 қошуқ томата меандозем. ин иҷада борши мо тайёр шуд. давоми навор монда хонамон рафта будем, пухтупаз кардем. 1-2 шаҳр навор карда будам. ошам тамошо кунед. баъд моҳи бирёни аловӣ кардагием.
اورم کم ترک نوار کردم. تماشا کنین دوستانی مهربونی من.